ассалому алайкум бародарони азиз. баъзе наворҳои мо агар фикр кунем ай дигар тараф агар шумо тамошо кунед бигӯ ки хай фоидаи худро чӣ ба навор мекунед. Дурасте бародаро, фоидаи худмон чӣ навор мекунем, фоидаи худмон ҳам навор кунем. Не, мақсад инҷа дигар ай бародаро. ҳамин деҳаи мо дута об дора, дута об дора, якташ дарё, якташ камтар. Неки заминҳо бисёранд, 50-60 гектарай, барои ҳамун ову намераса. О ай гилдара 8 километр боло ҷубор кандагай барои каналай, барои деҳаи лайрони поён. О дарётар мебанданд, зиёдтӣ мекунам, мо ҳамин труборо кашидем ҳамиҷа, наворш ҳам ҳастай тамошо кунед. Трос хати ба ҳамиҷа гузарондем ба деҳаи худмона. деҳаи лайрон боло лайрони поёна дар вақташ чанд сад сол пеш дарёи рагнов, дарёи хингов сохтагӣ ай. Рега овардагӣ ҳамвор кардагӣ ай, рӯж кардагӣ ай. Баъд об поён хамидагӣ ай. Бо мурури замон ҳамин хел болои регда хок замин шидагӣ рафтагӣ ай. Оби соф вақте ки об мебандӣ дар зироату дигар чизо дур намерава, таҳ мешина мерава. Анаи оби гилдара лоёлу ай, тира ай, хуково ай. И ҷое ки бояд таҳ бишина об, хуково ай, шикофоро маҳкам мекунад, рафтан мегира, зироат об мехӯрад. Ба ҳамин хотир мо об гузарондем ҳамин тараф. Соли якум тарма гирифт труборо гирифт, шикаст нефт пайванд кардаистам. Бародаре ки материалро равон кард, бародаро зинда боша, саломат боша, худованд хайр қабул куна. Ина дидесте дар байнаш ира дар чизшо номеган фаромӯш кардам, дар танаҳои домо магазинҳо шишаи якхат мемонанд, профилай дар байни профили шиша ҳамира мемонанд ки нашиканад. Ана як бародар гуфт ки ягон чиз наёфтем, ҳамира равон кардем, яке дар кор мешавад. Бародаро мо ҳам нагирифтем дар фоидаи шахсӣ ё ки дар сандуқ ба ҷош кунем. ҳамин трубои шикастаро овардем, пайванд кунем, ира мечаспонем, ай болош скотч хати мепечунем, маҳкамаш мекунем, барое ки шикастагиан ов зиёдтӣ нарезад дарра. Бародар худованд хайрта қабул куна. Шумо бай моро хайр кардем, мо иҷара бай деҳара хайр кардем. иншоалло ки дар номаи амоли шумо навишта мешавад. ва гузашта аз ин дар бораи гилдара наворо мебинед, кӯприкмона бурдагӣ ай. ана ҳамин корро кардаистем, гуфтем ки наворҳои мо бай худмона фоида ҳай, корҳои мо мекунем бай худмона фоида ҳай. Не бародаро, ин як чӣ хел бум, як ҳилаи завадид кардани инсон ай. Агар оддӣ ки бигӯем, яъне ки як намуди дар дили инсон ҷобаҷо кардани ишқи ватан, ватандорӣ, қишлоқдорӣ. ҳамин хел ай. Мешид ки ира ман ба ҷо кунам, бародар равон кардааст, худаш медона худам ки дид, ягон кас надид. Метавонам ки ира ба ҷо кунам, ба ҳеҷ каса натим дар корҳои худам истифода барем, ба гудакораш битем бозӣ кунам. Не бародаро, мақсад ин ай ки дар деҳа зиндагӣ кардан бояд узви ҳамун деҳа бошӣ, бояд дарду ғами деҳа, проблемаҳои деҳаро ҳис бикунӣ бо вуҷуди худат. Бародаро, ба ҳамин хотир мо навора кардаистем ки шояд дар дили касе камтар ишқи дигар пайдо шавад. Ягон чизи дигар намехоҳем. Форату лайкам намонед, дизлайк монед, мо ҳеҷ чӣ намегем. Фақат ки мебинӣ ки як одам барои ободии деҳа ҳаракат дорад. бисёриҳо ҳаракат намекунанд барои ободии деҳа. вақте ки мебинӣ як кас ҳаракат дорад, номаш мемона ҳамуҷа, шавқ дар дили дигар одам пайдо мешавад. пайдо кишид, ваям ҳаракат мекунад. ин як восита, як василаи пешравии зиндагӣ дар ҷамоат. гуфтем як васила, як воситаи пешравӣ дар ҷамоату деҳоту деҳаҳо, қишлақҳо, маҳаллаҳо аст. ба ҳамин хотир бародаро баъзе майдашударо ҳам навор мекунем. агар баҳра баре мо аз ин манатдор бародаро, мо барвақтар омадем ки кори ҳамакаса нест, кори як кас нимкасай. барои ҳам барвақтар омадем ки корро буд кунам. баъд мардум ки омаданд трубара дар қадди трос кашол кунем. боз маҳкамаш мекунем, баъд скотч мепечунем,
скотчам овардем як дарунон дигар. Чангакам сохтем барои кашол карданаш ба хумондаш тамошо мекунем. Боз мо корно давом тием ки бачаҳо наёян инҷа. Бачаҳо биёян ин кор мондагӣ бекор мемонанд. Барои ҳам барвақтар омадем мира маҳкам мекунем. Бачаҳо ки омадан сразу кор буд мешавад. Yo, mardumi Vanjan. Olam skocha mehrinda polni tamomena. Popşa olca. Vakti sarkağıyla bindi. Oh, bu deneye geldim. Hayır, bu geldi. Ha! İşte. Çok iyi. Kış. Pas. Сагыравадыз хабиде. И мурчаш сага. Hey! Beş kamera kına. Hey! Hey! Ana şustri ana. Çaşa. Hey, çıkar gidiş. Ne kadar? Ne kadar? Yavaş kabidi şey. Ne var sana? Hagar bar kalmış ki. Ya baktı var mı sen? Hey. Hey, bozur da ne? Hey, başlamışız. Çok güzel kötü abi. Ne kadar ne bakın? Ev gardan şok hay. Como ne kadar? Ne bu şekli bakıyor. Öyle barı bekliyorum. Ne iş bu şey? Hey, abi kabine tamamsor attı. Bu sağır kırayım. Ve bir kalavur bunu neye geldi kırayım? Pırmağa gişem ya kapa. Axirin trubara sar bizanan. Xariki korum bud shid. Onlar da ne bakar? Nasıl konuşmak ya? Ne yapıyor böyle? Altını yarıktan tamam. Ama böyle ne zakat?